Беъсати ҷаноби сарвари олам, мусулмонҳо дар як дарае, бигем, ки дар иҳотаи ҳамин кофиро мушрикҳо буданд, хатишу ягон хел муомилаву муносибат намешид, хариду фурӯш намекарданд, духтаршу намедоданд, духтарошона никоҳ намекарданд. Ба хотири чӣ? Талаб кардан аз Абутолиб, ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама барошон битанда ё мақсад ки қатлш кунанд, интиқом бигиранд. Аммо Абутолиб дар ҷони пайғамбар, ки бечора буд, надодаш. Қасам ба Алло, гуфт, агар дар пош як хор мехала, ман қисоси хунӣ мегирам. Нагузошт. Ба хотири пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам тамоми ҳамин Бани Ҳошима амр кард, ки ҳама биёед, дар ҳамин дараи мо ҷо гиред, ҳаминҷа зиндагӣ мекунем, муҳофизат мекунем аз пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳар касеш ки имон оварда буд, имон наоварда буд, аз Бани Ҳошим ҳама омаданд. Ҳол як гапи бисёр ҷоҳилона дорем, мегӯям, ҳамин душмании амакбачаҳои ҳам давраи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мондагия. Ба Худо қасам, ин гап дурӯға. Ҳамон амакҳои пайғамбар фақат ҳамин Абулаҳаби малъуна ҳисоб кардан дар кор нест. Барои душмани Худоай, охи фарқиши амакай бародарай, охи и касофат душмани Худоай. Дига тамоми ҳамон амакҳои пайғамбар, ҳамон замоное ки дар шеби Абутолиб буданд, Аббоси амакаш ҳатто ислом овардагӣ набуд, аммо ба хотири дифоъ, ҳифозат аз ҳамун мақсад ки ҷиянаш, ай писари бародараш, ҳама каса инами тамоми айшу ишрату роҳата партофтану омадан, дар ҳамун дара гушнагӣ мекашиданд, барги дарахт мехӯрданд. Дар анаму шеби Абутолиб, дар оилаи Аббосу Умулфазли занаш як писарак таваллуд шид, писарча, аввалин писарчае ки дар ҳамун шеб таваллуд шудааст. Аббос омад назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, гуфт: «Ё Муҳаммад, Худованд як бачаакам додааст». Ба ҳазрат ҳамроҳаш омад. Кӯдаки майда, навай модар таваллуд шудагиай. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ака бояд таҳникаш кунад, як хирмое намеёбанд, ки таҳник аслан ҳамин ягон чизи ширинира, хосатан хирморо, ягон одами ба ақл, одами бохирад, одаме ки мақсад ки қудва ҳаст, мехояву ҳамон оби даҳанаш камтар ширин намешава, ҳамонро мегира, коми кӯдак да мешмола, ки о кӯдак ширинира ҳис куна, ба синаи модарра гирифта бутуна, ба завқ синара бихӯра. Хирмо набудааст. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам даҳани ҳамун кӯдакака боз карда, дар даҳанаш туф кард. Аввалин чизе ки дар қиртиқи ҳамун кӯдак рафтааст, ҳамин туфи даҳани пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Баъд номаш кард, гуфт: «Номаш Абдуллоҳ». Ӯ замон оли ақиқа набуд, аммо ҳазрат таҳникаш карда, номаш мон. Гуфт: «Номи и Абдуллоҳ ай». И Абдуллоҳ анамо Абдуллоҳ ибни Аббос разиаллоҳу таала анҳумо аст, шоҳи муфассирои Қуръон, шахсе ки мусулмонон ба номаш ифтихор мекунанд то ба имрӯз. Ҳамон кӯдакака бибинед, аввал кӯдаке ки дар шеби Бани Абитолиб таваллуд шудааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам номашро Абдуллоҳ гузошт. Вале дар ҳамин таърихи исломам бузургтарин олимои исломӣ, касое ки ин ҳамин мазҳабҳои чоргона аз ҳамоно сарчашма гирифтиянд, номи ҳамаш Абдуллоҳ ай. Мазҳаби ҳанафӣ, мазҳаби мо ки бузургтарин мазҳаб аст, алҳамдулилло, дар рӯи замин, мерава, мерава, ибтидои кор аз ҳамин Абдуллоҳ ибни Масъуд мешава. Абдуллоҳ ибни Масъуд, фақиҳи уммати исломӣ. Инам мазҳаби Мадинаи Мунаввара, мерава, мерава, интиҳои кораш ба Абдуллоҳ ибни Умар мераса, писари ҳазрати Умар. Мазҳаби имом Шофиӣ ҳамин мерава, мерава, охири коршу ба ҳамин ҳазрати Абдуллоҳ ибни Аббос мераса, шоҳи муфассирои Қуръон. И Абдуллоҳо ҳама, инами чанд Абдуллоҳе ки дар ислом гузаштааст, ҳама олимои бисёр баландмартабаву ҳатто ёра ибодаллаҳ мегуфтанд. Абдуллоҳ ибни Масъуд, Абдуллоҳ ибни Аббос, Абдуллоҳ ибни Умар, хуб, Абдуллоҳ ибни Амр, ки котиби ваҳи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буд, Абдуллоҳ ибни Зубайр, ё бузургтарин, олимтарини саҳобаҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар таълиму илм. Аки мусулмоне ки ба ҳамин хотир табаррукан фарзанда Абдуллоҳ ном мекунад, иншоалло яқин аст, ки Парвардигор ба умеду орзуҳош мерасонад. كل غلام رهينة بعقيقته, ҳар тифла гаравгони ақиқаи худ мебошад. Яъне ҳамин маҳфили ақиқа дар тақдири ояндаи кӯдак таъсирша мегузорад, номгузорӣ дар тақдири ояндаи кӯдак таъсири хича мегузорад. Худованди бузург Абдуллоро ба ин номи зебову бузург сазовор, олими боамал, ҳофизи Қуръон, ходими шариат Муҳибби Худо пайғамбар ба камол бирасонад ва Худованди бузург ба хотири эҳёи суннати волои ҳабибаш Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ба хотири қудуми ин тифлаки маъсум дар ин хонадон, дар ин маҳалла, дар ин шаҳри диёр, дар хонадони бародарое ки дар маҷлиси хайри мо ширкат доранд, файзу баракоту хайроту ҳасанотша нозил бисозад ва Аллоҳи зулҷалол бародароеро ки дар ин маҳфили хайр ширкат доранд, ба ҳамин хел рӯзҳои саодату хушбахтӣ тӯи ҳақиқаи фарзандову набераву шояд баъзеҳоро аберҳошон бирасонанд. Раббана ифтаҳ байнана ва байна қавмина билҳақ ва анта хайрул фотиҳин. Дар ҳар касе набоша, бояд ки эҳтиромаш кунӣ, хизматша бикунӣ. Аммо Худои таоло мегӯяд, ки агар ба шарти падару модар дар коре саъй кунанд, ки хилофи фармудаи Худову пайғамбара, итоатшу накунӣ, аммо ба тариқи дағал не, тарзе не ки дилаш биранҷа. Метавонӣ ягон одами ба ақла дар байн восита кунӣ. Масалан, ягон, фарз кардем, ягон домуллоҳа, ягон шайхе ҳаста, ки ба ҳамон эътиқод дора, метавонӣ ӯро васила кунӣ, ё ягон хештуна, ягон калонсоле, ки масалан ҳар як авлода дида, як одаме ҳаста, ки мақсад ки эҳтиромаш мекунанд, дар тамоми маҳфилу маъракаҳо ҳатман даъватш мекунанд, ба воситаи ҳамиё кардан дар кор. Як бародар ҳамун замонҳои хатибӣ мо буд, худо ростӣ, бачаҳои Фархоранд, ҳамун писардор шида будааст, ба омада маҳфилша баргузор мекунад. Гуфт: «Падарам дар хонаа». Ҳамин чи хеле ки ҳоли шумо гуфтед, мақсад ҳамн кадрои замони шӯравӣ, дар давраи шӯравӣ бо вазифаҳои калон доштааст, падараш одами калон будааст да. Ки ман ҳами дилам медорам, ҳами ай пешакӣ қасд кардагим, ки номи фарзандма Абубакр монам. Ай падар мега, ки Амираш ном мекунӣ. Ҳамин ду пура ҳамза духтаге, ки номшо Амир мемонем. Ҳамира намешава, як мулоима, хушрӯ, итар ошкор нагу, гуфт, ки мефаҳмам. Ҳамира як хеле ки мақсад падар мутақоид шава, ҳамин қавла қабул кунада. Мақсад ман ҳамин омедам, ҳами яки ҳамин фарзанда Абубакр ном кунам, лекин намехоҳам, ки ҳам дили падарам биранҷам. Баъд ҳамин дар зимн яки ҳами суҳбат туғрӣ омада, ҳамин савол мувофиқ шид атрофи Абубакри Сиддиқ. Баъд ҳамин суҳбат кардан гирифтам. Баъд гуфтам: «Ҳазрати Абубакри Сиддиқ амирулмуъминин ай, амири муъмино, дар болои тамоми амиро амирай». Ҳамин гап рафт, рафт, рафт. Ба Худо қасам, ҳеҷ чи дига зиёдтӣ нагуфтам демохе. Баъд вақте суҳбат халос шид, ҳамун падари ҳамун бародар одами баақл, хай, одами ба ақл набоша, ба андеша набоша, ӯ вазифаи баланд ҷо мераса? Охи, ӯ вазифаи баланд ҳамон одамои ба ақл ба ҳамтари ҷо мерасанд. Ана гуфт, ки Худо ростӣ, гуфт, ҳами дилаш мекашидааст, ки Абубакр ном кунам. Ман гуфтам, номшо Амир монум. Ой, Абубакр ки амири амиро боша, агари Абубакр хуб будааст, номшо Абубакр мемонем. Агар иншоалло ҳамин роҳҳо васила бигирем, бисёр хуб мешавад, ба маврид мешавад. Вобаста ба ҳамин ақида, мисол, баъзе оилаҳое ҳастанд, ки дар ҳақиқат, мисол, бисёр ҳамин фаи дин дода шудагӣ ҳастанд, ҳамон ҳукми дини. Воҷиб одаме надошта бошад, дар калаш воҷиб намешавад. И ҳақиқа ҳоло ки суннат ай, касе дора, анҷом дод, иншоалло сунната иҷро кард. Не ки агар надошта бошад, ҳеҷ муохаза надорад, ӯра торики суннат гуфта намешавад. Не ки ҳами як амри хайра, ҳами ҳақиқа гап дар сари аст, ки пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳамон замони фақру нодорӣ ҳам карда будаш. Дар соли сеюми ҳиҷрӣ барои имом Ҳасан, дар соли чоруми ҳиҷрӣ барои имом Ҳусайн, дар ҳамон замонҳои қаҳтӣ буд, ҳақиқатан вазбин буд, ҳазрат ду гӯспандӣ киштааст. Агар ба шарте надошта боша, хай, ҳами як бизака бикуша, бифарма занаш қайлаш куна, майда майда хӯрдан бигир. Охи, ҳоҷат ба маъракаву маҳфили ҳеҷ чизо нестай. Барои ӯро мустаҳаб ки ҳамон моли киштагиша ҳамаша худаш бихӯра, агар камбағал боша, ё ки затариташ куна дар холодильник, майда майда хӯрдан бигиран, чанде мебараш серавно, магарам гӯшт бихари кохи ба хунара. Яъне барои камбағалоро ҳамин хел имтиёз ҳастай, савоби ақиқара мегирад, хонадам гӯшт мешава, майда майда мехӯрад. Охи, иншоалло ҷонакшу медама. Ака, як кора ки замонҳои пеш ҳамин корро бисёр сахт мегирифтиянд, ҷиддӣ мегирифтиянд. Оли ҳамин имом Ғазолӣ як қисса дорад, Худо раҳматш кунад, дар Эҳё улум. Як шахс мега, фарзанддор мешава, деҳқон будааст. Ин деҳқоно чӣ хелан охи? Ҳамин деҳқон вақти ҳамн зироата шид, мефурӯша, ягон сумак мекуна. Бо ҳами охиро да ҳаму пеши ҳаму драв дига ба ҳоле меғалта, ки ба қарз зиндагӣ мекуна, ҳечи надора. Ба қасди ҳаму ақиқаи ҳаму фарзанда кардан дорам, мега. Валлоҳу алам, Имом Ғазолӣ аз Абулҳасани Харгӯшӣ ҳамира ривоят кардагия. Ба мега, як саркор доштиян, ҳам маҳалла шуда, пеши ҳам мерава, ки ягон ҷо қарзам биё, ман ҳами ақиқаи фарзандма баргузор бисозам. Ӯ саркорам одами хуб будааст, дастша мегира, ҳами киҷо я раис будасту як тоҷир, я одами сумдор мебараш, ки ҳамин бародар як амри хайр дора, як динор қарзаш бидем. Як динор тахмин 100 доллар мешавада ба пули ҳозира. Ҳамин хе ки мегардан, ҳеч ка наметаҳад. И камбағал бечора қарзёбиш қира охи. Айги ин меканем гуфта фикр намекунад. Хай, хонаобод, инам дилат пур нест, ки қарза дода метавона, ҳечи гап не, ай ҳисоби закотот бите охи. Як ҷо акда қайд ки ба нияти закот битеш. Ай охи, закота бояд бите ку, хосатан ҳамин одаме ки корафтода боша. Шарт нест, ки закот моҳи шарифи Рамазон шава ба брои бите. Ҳолатҳое мешава, як одами корафтода, ай махсусан ина ай хеши таборот бечора мушкилӣ да ғалтидагия меоя, ҳамун ба нияти закот битенаш, як ҷо акда қайд кунӣ. Баъд ҳамун моҳи пардохти закот вақте мешава ку, ҳисобу китоб мекунӣ, аллакай ту чанд қад закотера дар тӯли сол додаи, ӯро минус мекунӣ, аллакай ӯро пешакӣ додагӣ. Хеса кӯта то асра мегардан, як динор намеованд. Баъд намози асра як ҷо мехонанд, мегардан, меоянд. Дар ҳамин раҳ ай пеши қабристон мегузаштиян. Ҳамун саркора чашмаш дар қабри як ҷавонмард меғалта, як марди худо будааст, ҳамун сол гузашта будай. Мега: «Фалонӣ, худо раҳматат кунад, ҳақиқатан ту мард будай. И то вақте ту будӣ, ҳар касе коруш меғалтид, пеши ту меовардам, мушкила ҳал мекардӣ. Хиёл мекардам, ҳама ҳамин ранги туан, намефаҳмидам. О, то чиз ай дастат нарава, ба қадрш намерасӣ, ки аз барои худо и вақте ту рафти, и халос шуда будааст. Дар инҷа дига ягон мардак намонда будааст. То намози асра гаштем, як динор қарз наёфтем. Худо раҳматат кунад». Ҳамин одами хуба баъди маргшам охи манакӣ ёд мекунад. Ба хонаш да меоя, як динори ба ҷоӣ доштааст ва як рӯзи сиёира мондагӣ, ҳамонро айбайн мешиканаву да ҳиссаш мекуна. Хай, мега, брам як бизак бикиш, барои тура баса, иншоалло мешава. Кае ки ҳосилта гирифтӣ, ба ҳамн қарз ма биёр, бите ним динора. И тилло ба шикастан қирбиш кам намешава, тилло тилло. Санги бадгавҳар агар косаи заррин шиканад, қимати санг наяфзояду зар кам нашавад. Ба худаш ин марди худо, ҳамин саркор, шав хуфта намехонаву меояд, дар хона дроз мекашад, ҳамин дар фикру андеша, ки э бача, ин кори мусулмоно ба ин дараҷа расидааст, як мушкилӣ да буғалти, як кас дастгирӣ накуна, и оқибати кор чӣ мешавад? Ҳақиқатан қарзи ҳасана ба хотири Аллоҳ ай садақа да савоби зиёд дорад. Садақа 10 савоб дорад, қарзи ҳасана 18 савоб, қариб ду баробар ай савобаш. Қисса кӯтаҳ, хобш мебара. Дар хоб ҳамон одамеро, ки дар ҳаққиш дуо карда буд, ҳамонро мебинад. Мега: «Бисёр мустариб ҳолум кардӣ, нороҳат шидам. И бача нахо як игите ёфт нашава, ки як бародарша дастгирӣ кунад». Баъди намози бомдод мега: «Ҳавлии мо бира, фарзандома бугӯ, ки танӯра бикананд, як метр чиқиртар гиранд. Дар як афтоваи мисӣ 500 сикаи тилло ба ҷо карда будам ба як рӯзера». Ӯ замонҳои пеш сейф набуд, банк набуд, мардум бечорао пасандозшуна мегирифтанд, дар таи замин гур мекарданд. И тилло вайро намешава ки намепӯсад, ҳамонро бигирам, битанаш. Ба ҳамин хоб мехеза, ҳамн хоб дар зеҳнаш ба дараҷаи тозаи ранги филм бур ёхи. Меяд, намоза мехонам, дудила дудила ба хонаи ҳамон одама мерава. Мега: «Дина бачаҳо дар ҳаққи падарту дуо кардем, шав дар хобам дуромад, ҳамитари гуфт. Аку ман пайғамбар нестам, ки хоби ман рӯёи солиҳа боша. Аҷаб не ки хоби ғалат боша. Ба и тануртунам танури коршоям ай он истифода мешава». Гуфтан, падари мо ҳаргиз дар ҳаёташ дурӯғ нагуфтааст, нахудан баъди вафот дурӯғ буда. Куя биканем. Ҳақиқатан танура кандан, ами як метр чиқар гирифтан, ама афтова бурумад, 500 динор дар дуруш ба ҷо карда будай. Ва ин марди худо мегӯяд, ки и мероси падартон ай, мероси падар ҳаққи фарзандо ай. Ӯ мард як динор қарз пурсидеста, ҳеч талаб надорад. Гуфта, падари моро савзаи хокиш як ваҷаб шидааст, иққа ҷавонмардӣ дора. Марги мо зиндаҳо, ки ғайрати як мурдара надошта бошем, поку пӯҳил бахшидемаш. Меги бардешавида. Баи гирифт, дар локиш чапа кард, пула овард, дар пеши ин мардак вақте рехт, ҳушай сараш канд. Ояи Қуръона мега, дар наздаш замзама кард: "Аъузу биллоҳи мина шайтони раҷим, ва ман яттақи ллоҳа яҷъал лаҳу махраҷа". Касе аз Худо метарсад, кореро ба хотири Аллоҳ анҷом медиҳад, Худованд барои ӯро як махраҷе, як ҷои даромаде пайдо мекунад. "Ва ярзуқҳу мин ҳайсу ло яҳтасиб", рӯзиша аз ҷое мерасонад, ки дар ягон расчёт нестай, дар ягон ҳисоб нестай. Биги Худо додод. Ба ин бечоро ки дар амри сараш чӣ пула дидагӣ набудааст, ҳамин як мушт мегира, ҳам тило дар пеши береза, ай шири модарат ҳалол, мега, ҳамира биги, ту намешиди, ҷо меқара меёфту. Ин марди Худо мега, ки агар ҳамун хобдам мегуфт, ки ягон миқдорша биги, мегирифтам. Нагуфт, гуфт: "Барам дабте, ҳамун ним динори худам куҷо дай? О, шикастабад ку, биёр ҳамун ним динори хидмат бите". Яби мардум то ин дараҷара саъя талош доранд. Барои ҳамин, агар ҳамин шахсҳои камбағал бошанд, масалан, маҳибанд, умед доранд, баракати Худоро мехоҳанд барои фарзанд, ҳеҷ мушкил нестай. Як бизака, як гӯспандака бикушанд, худшон бихӯрандш майда майда, суннат ба ҷо меояд. Ҳамун куштан одаме агар сарватманд боша, ҳақиқатан мустаҳаб аст, мисли қурбонӣ, ки се ҳисса тақсимаш кунад: як ҳиссаша садақа мекунад, як ҳиссаша, масалан, барои хонаводаша мемонад, як ҳиссаша як нону таом мекунад, як сечор ёру дӯстоша даъват мекунад. Не ки агар одаме ки аёлмандай, барои ӯро аз ҳама беҳтару хубтар ҳамие ки худаш бихӯраш. Ҳамин модом ки мола кушт, мӯи сари фарзанда гирифт, номаш монд, ақиқа ба ҷо омадагия, савоби ақиқаро пурра мегирад. Алҳамдулиллоҳ. Омин. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وأوانا. اللهم ارحم صاحب هذا الطعام والآكلين كلهم أجمعين. اللهم اوصلنا إلى جميع مقاصدنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.